ҳамада салом алайкум дӯстон, Муҳаммад Шарипов ҳастам бо шумо ва имрӯз рубрикаи ҳаёти муҳоҷир. чӣ гунае ки медонем барнома ҳаёти муҳоҷира ва бисёри мардуми мо дар муҳоҷирати маҳз Федератсияи Русия ҳастанд ва мушкили дар уҷа бо интернет бо сайтҳо аст ки бисёре аз сайтҳо мамнӯъ шидагиае дар Федератсияи Русия ва даромадан душворе. Барои ин корро ҳал кардан VPN лозим мешавад ва VPN бисёр астай. Барои iPhone дигар, барои Android дигар, то якташ дар як сайт кор мекунад, то якташ дар як техникаи дигар кор намекунад. Лекин VPN-ро ман дар шумо тавсия метавонам ки ссилкаш дар якум комментария закрепид шудагиае, дар тамоми таҷҳизотҳо кор мекунад. Новобаста аз оне ки Android-ай, iPhone-ай, ҳатто MacBook-у, Windows-у, Android TV ҳам кор мекунад. Албатта ки чизи хуб арзиш дора, VPN бепул нест. Дар он шумо ба ссилка ҳамаш фаҳмода шудагиае ки чӣ гуна VPN метавонед дастрас кунед. Як моҳи аввал истифода кунед, агар ки маъқултон нашид, баъдан метавонед давомаш натиҳед. Лекин ҳатман шумода маъқул мешавад. Аз вақте ки якум бор ман тавсия додагиям, хеле муштариҳо то ҳол истифода мебаранд ва бозам давом додагианд. Дастрас набудани сайтҳо дар Федератсияи Русия бихоҳед ки озод шин, бидурен як моҳа тафтиш кунед, маъқултон мешавад ҳатман. маъқул ки нашид, давомаш наметиҳед. Ссилка дар якум комментария. Лайк моданро фаромӯш накунед ва мо боша оғоз мекунем барномаро. Хоб. Ассалому алайкум. Хуб мешнавем бародар, мебинем. Шукрона худо. Худат ба видео суҳбат мекунӣ ё ки бе видео? Агар фарқ надошта боша, гирён кунӣ, бо хубтар мешавад. Бале, ассалому алайкум як бор дига бародар, хуш омадед ба барнома. Барномаи ҳаёти муҳоҷирда қарор дорӣ. Майли, мушкил нест. як хабари муҳим ва баъдан оғоз мекунем барномаро. Касе ки зиёрати хонаи Аллоҳ карданяй, шумо метавонед ки ин корро ба ширкати Қори Фарух анҷом битиҳен. Ин шахс ба маърифӣ эҳтиёҷ надорад, бисёриётон мешиносед, ҳамчунин дар канали ман баромадагӣ буд, дар як барнома иштирок кардагиай. Ба рақамҳои дар рӯи видео буда муроҷиат кунед. Дӯстҳо роҳбаладои бо таҷриба доранд ки ҳамаро ба шумо мефаҳмонанд. Ҷойҳои муқаддаси Макка ва Мадинаро ҳамчунин метавонед ки гашта зиёрат кунед, сайру гашт кунед. Нархҳошон хеле ҳам дастрас аст ва коршон босифат. Агар касе ки аз рӯи экран рақам чида натавонад, дӯстҳо ҳамчунин ман рақамҳоро закрепид мекунам дар якум комментария дар поёни ссилкаи веб канал. дар барномаи мо ҳузур дора бародаро меҳмони навбатии барномаи ҳаёти муҳоҷир, як бародари муҳоҷир. Ва агар ки хоҳиш дошта бошӣ бародар, хита муаррифӣ кӣ ва оғоз мекунем. Агар ки хоҳиш надошта бошӣ, метавонӣ ки махфӣ мона номат, иш ягон мушкилият надора, масъала дар ихтиёри худат. Номам Шамсиддинов Иброҳим. Хуш омадед бародар Шамсиддин. Чӣ мушкилӣ буд бародар дар Иброҳим. дар барнома баромадан чӣ мушкилиҳо дар ғарибӣ рух дод? Дар ғарибӣ мушкилиҳо бисёр аст. Ай сабаби тоҷик будан. Барои мисол як дархосте ки кардӣ, бояд ман мемондум ша видеои роӣ кардагӣ будӣ. Ман даъват кардам бародаро ки биё хубтар гап занем, худ ситуатсияро бифаҳмам, барое ки як видеои хеле ҳам дарози 32 минута роӣ кардагиай барои муносибати бад аз тарафи мақомоти Русия. Лекин мушкилиш дар чӣ буд ки телефонро дар ҷайбаш мондагиай, на он қадар хуб шунавида мешид овози худаш. аз ҳамин хотир худи одам ки дар ҳамун ҳолат буд, ин хебо хубтар фаҳмона чӣ ҳодиса шудагиай. Баъдан мо дар канормон мемонем ҳамон лаҳзае ки сабт кардагианд, лекин шунавида намешавад, аз як тараф овоз шунавида намешавад, худаш хубтар гап занад. Метавонӣ бародарҷон ҳамун ҳолата Шамсиддин гуфтия? ҳамун ҳолата Иброҳим бахшиш, ҳамун ҳолата худат як бор вай кунӣ, бо хубтар бифаҳмонӣ чӣ гуна шид, чӣ оғоз шид, мушкилӣ дар чӣ буд, аз чӣ сабаб шид? Ай ошхона биромадем, ужин кардем мақсад, ай ошхона биромадем, дар светофор истодагидем ки ӯ ай пеши мо истода буданд. Хафо ҳай кардан, ай хафои мо истодан. баъди светофор гузаштем ки мамнун кардам, ҳуҷҷатҳоро пирсидам. ҳай амрон бировардан, ҳуҷҷатҳошонро нишон додан. ҳуҷҷатҳоро нишон додан, баъд паспорти маро гирифтану хапдам рафтан, дар мошинашон шиштан. Ман айни рафтаншонда гаштам, гуфтам ки куда заберёте мою паспорт?
ҳамиқа гапда қаршон омад ки ту чӣ мепурсӣ мегӯяд мо чӣ кор мекунем. Паспорт мой, это паспорт, вообще-то не имеет права. Кто там поискал? Что это такое? Да? Конечно. Ты читал, там в конце паспорта должен быть написано? Да, там, Это не твой, это ведь не твой документ, это твоей страны. Ну, конечно. Вы же не можете добавить. Почему не можешь? Сказал. Если вы подозреваете Хорошо. совершение Нет, административного давайте тогда правонарушения, составляйте протокол здесь, протокол доставления в ты отдел. сейчас, смотри, сейчас всех подтянешь. Подойди, пожалуйста. Не, я Вот сейчас не за его подтяну. длинный язык просто все поедете в отдел, мужики. И мы уже Чего не еще раз составить будет беда у вас. яъне ки шумо ягон қонуншиканӣ ягон ҷиноят ягон кор кардагӣ набудед на ҳам аз ошхона не, баромадин ягон- ва ё паспортҳои шуморо гирифтед. шумо дар раҳ буден ё ки дар дохили мошин? дар мошин рафта истодем, светофорда истодем ки яке мошини моро дидам. ё дпсник Хатто ҳар будан? кадан? дпсник будан ё ППС. Не, ППС. Аҳа. Ягон қонуншиканӣ ҳаракати қоидаи ҳаракати роҳ вайрон кардан ягон чӣ набуд? вақте ки манъ кардан нагуфтанд барои чӣ манъ кардан? Проверка. Но Ай, рост проверка. вақти манъ кардан сабаб дорад, яъне ки барои сабаби манъ кардан. Бе ягон сабаб. Пурсиденшон ки причина остановка? О. Ман ҳамира пурсидам ки барои ҳамин баъд маро штраф кардам. барои ҳам гапа пурсидан. Ин гап на танҳо дар муҳоҷири дар қонуни худи ҳам Россия аст. Вақте ки манъ кардан танҳо дар пост метавонанд ки манъ кунанд бе ягон сабаб ва бигӯянд ягон чизи дигар тафтиш кунем. Лекин дар раҳ вақти манъ карданда бояд ки сабаби манъ кардан бошад. ҳам ту манъ кардан намешавад. Вақте ки ман кардам, ман пурсидам ки причина чӣ набошад ки мақсад гуфт проверка мекунем. Ман гуфтам хорошо, проверяйте, гуфтам паспорт передо мной. Что хотите проверять? Ки ҳамин гап задиватшон кард ки мақсад я тоҷик хестай моро мепурсӣ ки мо чӣ кор кунем, чӣ кор накунем. гуфтам ман ҳақ надорам амира пурсам. мегӯяд ту медонӣ ки шаҳрвандои шумо 1 сол пеш дар давлати ман чӣ кор карданд. Ман гуфтам ман инҷа причомам. баъд гуфти ки яъне ки ҳоло ту маро манъ кардасӣ ба хотири ки 1 сол пеш чӣ кор кардам? ҳамин гапа гуфт. дар ҳамун запис ҳастай, ба худо қасам ҳамин гапа гуфт. ки 1 сол пеш шаҳрвандои шумо омаданд дар давлати мо ин кора карданд, хестанд мо шуморо нигоҳ мекунем, мегӯям мо шуморо кӯдакотонро нигоҳ мекунем. Ман гуфтам чӣ нигоҳ мекунед шумо? мақсад ба хотири ҳамин гирифтан рост адел бурдан, дар адел то 1 шаба истодем, дар оҷа ҷарима кардан, отпечатки гирифтан, то қамара ҳам хеле карда накард. ида амрам ягон чӣ накардан. барое ки амрат ҳеҷ чӣ нагуфта будам? амрам ҳеҷ чӣ нагуфт. амрам бахшиш пурсида рафт то ҳамон адела. адел бурдан шаву лекин ҷаримаш накардан. дар Не, ҳолат накардан. бигирем ҳолати шумо ҳар дутон ягонтатон ягон қонуншиканӣ надорен, ягонтатон ягон айб надорен, лекин тира ҷарима мекунанд ва яъне бале. фарқияти Мара байни просто ту ба ӯ хотири ҳамин мешавад ҳамин ки ту гап мезанӣ. ман пурсидам, ман гап задам ки мақсад барои чӣ ҳамин манъ кардиву барои чӣ ай ман ҳуҷҷат пурсидасӣ? причинаш чия ай мақсад ҳамин қал? вақте тафтиш кардан, вақте ки адел бурдан то мо ҷадидим гуфта ки мо бояд равем тафтиш кунем ҳуҷҷатотона дуруст будан набуданша ва вақте рафтан тафтиш кардан ҳуҷҷатҳо дуруст буд? ҳуҷҷатҳо дуруст буд. вақте ки ҷарима кардан дар ҷарима дар протокол чӣ гуноҳ нишон додан баъд дар ҳоли дуруст будани ҳуҷҷат? ҳуҷҷатҳои ҳамамон дуруст буда ки гуфтанд ай мара гуфтанд ай ту нодурустай. ай удикаса дурустай гуфтанд. ай мара гуфтанд ки регистратсия дар база данӣ нестай. ман гуфтам чихе ман ҳамин фақат як ҷода мекунам, як ҷода фақат ҳамин дар любой ҷо мебироям. ман мекардам проверка мекардам, сар медодам. айёш барои ҳамин нисфи шав буд. боҳона барои ҳамин гап метавонам боҳона гапи зададим. сабаб шид ки бурдан ҷарима кардам. бале мошин ай худ буд зарулём худ ди? не зарулём дигар кас буд. яъне ки дпс манъ мекуна мошинеро ки дпс манъ мекуна мошинеро ки зарулём ту нести дигар шахсай ва ту ҳамчун пассажир
дар ин ҳолат шофёра не пассажира ҷарима мекунад. барои ки ман пурсидам ки барои чӣ проверка, причина чия ҳастан уфтад. Ина ба дар инҷа вақте ки момаҷон мехеза мебара гуманитарни помощ ба ҷанги Федератсияи Русия кӯмак мекунам, ман мехезам мегум ки ту кунлеси? Мега не. Гуфта кунлеси. барои он хотире ки мардуми тоҷик чунин мушкилиҳое ки дар Федератсияи Русия дора, ту дар бораи инаш гап намезанӣ ҳеҷ вақт. Ягон вақт ман надидам ки ту биброи гап занӣ ки ин қадар ҳуқуқи шаҳрвандии мардуми тоҷик дар Федератсияи Русия поймол карда мешавад аз тарафи мақомот. Ягон вақт намеброи гап намезанӣ. Ва барои чӣ хотир меброянд дӯсто ҳамино кӯмак мекунанд, чӣ мекунанд? Барои худшона сафед кардан, худшона намоиш додан, то ки ягон ҳолатда худшона кӯмак кунанд ва ягон ҳолатда худшон бубуранд дар назди мақомот бигӯянд ки набинед ки мо СВО-ро кӯмак кардастем. яъне ки даводаву ҳаракати ино барои чӣ хотир ман иноро кунлесӣ мегӯям, ба хотири оне ҳастад ки на ба фоидаи мардум чӣ гуна худшона нишон метиҳанд гӯё дар мардум хизмат мекунанд, а балки ба ҷабри мардуму ба фоидаи худшона. ҳама хел нестае бародар? бале бале. барое ки и ягон ҷои пӯшидаш нестае дӯсто. бисёр мардуми мо дар муҳоҷирати Федератсияи Русия ҳастае, муддатҳои дароз, солҳои дароз ва ҳоло ҳама ҳастае. Одамое ки ҳатто агар набошанд дар Россия, дар Тоҷикистон гашта рафтагӣ ё ки дар дигар ҷо ҳам бошанд, медонанд, таҷриба доранд, медонанд ки муносибат нисбати чӣ хелае. Инаи одама ҳоло як чӣ хел кардем бигем, мисол ягон каса ягон гуноҳ дар ҷазо медиҳад то ин ки дар барои дигарон мегӯ дарс шава ку. Мисол як тиша ҷазои сахт медиҳад то ин ки дигарон дар дарс шава, то ин ки чунин накунӣ. И одам вақте ки аз ҳуқуқи худаш мепурса ки барои чӣ чунин кор нисбат ба мо мекунед, маҳз ҳамира ҷарима мекунанд, дигарора сар медиҳанд, дигарора ягон гап намекунанд. Як мисоли оддие дар назди чашмтон ки ягон ҷои пӯшидаш нест. бале бародар, хеле ҳолатҳоро мефаҳмам. ман худам дар чунин ҳолат қарор доштам ки ба хотири гап заданам вақте ки пурсид, мисол дар пурсидан ҳаракат мекунанд, ягон чизе пурсанд ки гуногорд кунанд, ягон чизе пурсанд ки ба гап борд кунанд. вақте ки ман ҷавоб медодам, имкон намедодам ки маро гуногор кунанд, ҳамахе ғазабӣ шид ки як муш дар кунда киснамахе зад. гуфт ки ту дар аз гуфтанӣ ки ман намефаҳмам, зад провоцировать кардаистае да, штобе ки одама бизанӣ бо ягон даст пас мевардора ку ягон чӣ мекуна ку. вақте ки даст вардошти аллакай тамоми ҳамла ба мақомот вай мекунанд, ҳисобуш мекунанд, ябора метавонанд бишнонанд. лекин ман чунин провокасияро медонам охи. даст навардоштам ша, ҳамин девона кард худша и тараф зад, ӯ тараф зад, дар ранги ҳолати ворӣ буд, дар ҳамун ҷо ҳам асабӣ шид ба хотире ки ман дар саволаш ҷавоб додам. ҳичи наёфтне ки ягон айб надошт, ягон ҳуҷҷат, на патент, на регистрация, на ҳичи. як соат маҳан карду ҷавоб дод. бе ягон чӣ, бе ягон ҷарима, бе ягон чунки набуд, ягон сабаб набуд. ҳаракат кард ки ҷанг моншава баъдан гуногор кунад, лекин натонист. лекин аз ин ҳолат фикр кунӣ ҳоло, мисол ҳозир ман фикри хита мефаҳмам бародар ку дар ин бора ту чӣ фикр дорӣ? Дар ин бора мисол бисёр одамо мумкин хеле фикр кунанд, ина як бародари мо гап зад, мушкилӣ шид, занаш ки гап задан дар кор нестае. Не дӯсто, баръакс, гап задан дар кор ҳаст. барои чӣ хотир? барои он хотире ки як одам гап мезана дар дуруни мошина, мисол як одам гап задагие, дигароне ку. агар ки тасаввур кунед ки дар дуруни мошин мисол ҳама гап зана ки действительно ҳам хел ҳастае, фикр мекунӣ ки и мушкилӣ мешавад, чунки ҳамаро ҷарима мекунанд. гап дар бораи оне ҳастае ки гап задагӣ мактабеш гап дадам, ма бо кам гап задагӣ. гап зад ба хотире ки ида амра ман фикр кардам ки иёда мушкилӣ нашавад. ана кол ям то кам шидам ҷои муҳимаш ан ҳамҷадае ки ҳоло ҳама хел фикр мекунӣ ки агар мо ҳама каса гап занем, ҳамада мушкилӣ мешавад. лекин не дӯсто, ба хотири чӣ нигоҳ кунед. вақте ки як одама бе сабаб гуногор мекунанд, бе сабаб ҷаримаш мекунанд, як одам дар байни ҳазор одамо ҳама хел пӯшида меравад. агар тасаввур кунед ки тамом муҳоҷир гап зананд, тамоми муҳоҷира наметавонанд бе сабаб ҷарима кунанд.
тамом муҳоҷире ки дар Федератсияи Русия ҳастае наметавонанд ки бесабаб депорт кунанд, чунки ин системаро мешканад. Фақат чунин бетартибӣ рух метиҳад дар он ҳолате ки агар одам якҷо набоша, дружна набоша. барои мисол нигоҳ кунед шумо дигар миллатҳоеро ки нисбатшон мардуми рус дигар миллатҳо не, мисол ҳо дигар миллатҳо ки дар худи Федератсияи Русия дохил мешаванд, ё ин ки ҳамчун муҳоҷир ҳастанд, армяно ҳамчун муҳоҷир, ё ин ки доғистониё чечния ки худи Россия дохил мешаванд, лекин миллатҳошон дигаре всё равно. Чӣ гуна полис боҳошон гап мезанад, қатъишон ягон суҳбат, ягон кори дига мекунанд. Бинед шумо тамошо кунед мошинҳоеро ки ДПС-ҳое ки маън мекунанд, бинед шумо ки қатъи чӣ гап мезананд. Аммо аз қатъи русу, узбеку, то есть ки тоҷику, узбеку, қирғиз чӣ гуна гап мезананд. Ами ягон ҷои пӯшидаш нестае ку, ин ҳамада маълумае ки бо худи ҳаму мақомот ҳамира гуфтае ки ба хотире ки шумо тоҷикен, тоҷико чӣ кор кардин. Дар як мактабе ки худи рус автомат хати даромада, кадом сол буд ман намедонам, дар ин бора ман гап задагӣ будам, талаборо парондагӣ буд. Чӣ баъдан саволш буди ки дар бораи унаву одаме ки рус буд даромад дар мактаб талаборо автомат чап кард рафт. Пас яъне ки бояд ки азизу пас русо шумо худтон худи русотона бояд бегуноҳ ҷарима кунед. Ин миллатчигӣ мешавад бародар, ин нацистӣ мешавад. чӣ фикр дорӣ бародари худат оиди тамоми моҷароҳо? Чӣ гуфтани мақсад бародарода ё ки ягон фикри хита дар дилат мақсад чӣ гапа оиди ҳамаи кор? фикри ман ҳамие ки бале ёзи ҳамин коре ки бо ман шид, ҳамин мақсад 100% нацистӣ буд. Бале. бе ягон шаку шубҳа гуфти ҳамин гапо ки бурдан дар ҳамуҷа бо гуфтестиям ро ки мо узбек гуфтестием мақсад. Президент дежурный час зад. Барои чӣ? Меган ин давлат дар байни баъзаи давлати Сурия 3-4 узбеки мақсад нападат кардан мега дар байни баъзаи мо узбекура гуфтестием мега. Дар мо адел бо узбек я бачаи узбек ҳам буд ки мақсад ҳамуҷа ранgiма ҷаримаш кардана. Бачки муро аводварӣ накардан. яъне ки пасттарин кор ҳамеае ки як тоҷик як ноҳ мекунад, тамоми тоҷикда мушкилӣ, як узбек як ноҳ карда, ҳама мешавад. тамоми узбекда мушкилӣ. И ҳамин формаи 100%-ии нацизмие дар нация кор гирифтанд. Бале. Ва ноҳақӣ хуб агар бигем ки тарзи коритон тавассути нацизмӣ боша, пас нисбати урусихтон ҳама хел рафтор кунед. як урус ки як ноҳ кард, дигар урусҳотонам ҷазо битен, лекин не охӣ бегонада фақат. Бале. Бале бародар, хай Аллоҳ нигаҳбонтон боша. Нигоҳ кунед хитона дар муҳоҷират ва чунин ҳолатҳо мешава, ба ҳамаш нигоҳ накарда, ба тамоми мушкилӣ, ба тамоми чӣ тарс фақат аз Аллоҳ дошта бошед дӯсто. Ба хотири чӣ? Ба хотире ки ин худаш як гуноҳ дар назди Аллоҳ мешавад, чунки ту дар ҳоли ҳақ буданат аз банда битарсиву сархам кунӣ, чунки сархам кардан танҳо дар назди ки худи зоти пок, худи Аллоҳай раво. Дар назди банда сархам кардан раво нест. ҳатто шайтон аби ки дар назди одам саҷда накард, сирш кардан аз чӣ? Шайтон. аммо бандаҳо агар тасаввур кунем ки дар назди банда саҷда кунем, сархам кунем, чӣ гап мешавад? Тасаввур кунем, муқоиса кунем як бор. барои ҳамин хотир агар ки Федератсияи Русияш нашид, ризқ аз ҷониби Аллоҳай, мегем мо дар дигар тарафҳо чӣ ба дар ин тараф истифода намекунем? Нашид депорт кардан бо як кор дига, бо як чиз дига. ҳоло ҳамин мушкилие ки дар Русия рафтаестай, бо нархи патенту, бо ҷои хобу, бо дигараш ҳамин ҳисоб мекунӣ, маоше ки дар ҳамуҷа мегирӣ, бақияеш ки мемона баъди тамоми расходот ҳамон қадаре мешавад ки ман фикр мекунам дар Тоҷикистонам дар бисёр корҳо агар ҳаракат кунӣ метавонӣ кор кунӣ. Дуруст брат? 100%. Дар Тоҷикистон ман худам такси кор мекардам.
меёфтам ҳамин қасуме ки дар ҳамҷа беғазир аз худо мемонад. бале бисёр одам фикр мекунанд он иша ки мега ки дар уҷа маош мисол камтар даҷа зиёдтар, лекин фикр намекунанд расход шохи фақат фикр кардан кор он сумира ки баъдан бақия мемона баъди хароҷотот, на ин ки умумиша грязнӣ меган грязними, яъне ки грязними оне ки масад грязними чистими, дар умум грязними ҳамаш ҳамин қадар мешавад, но ки чистиш тозаш чанд қадар мемонад? хеле ҳам камай. барои ҳамин ягон ҷой тарс накунем бародаро, ҳеҷ вақт назди одаме ки гунаҳгор нести гунаҳгор мекунанд сархам набошен, бо назди халқе ки масад ҳамдини ту нест ягон ҷой туғригиш намеяд, ҳеҷ вақт сархам набошен бародаро. сари хама мега як гапи дигара бугум, шамшер намебара, ин гап хатое дӯсто, вақте ки сарта хам кардӣ грубам нашава мести дар назди банда. фаҳмидин чӣ кортон мекунам. Барои ҳам хотир нигоҳ кунед, хитон қадри хитона хитон бидонед. То чанде донисти шумораи қад одамое ки зиёд чи ки қадри хитона медонанд, рафтор нисбати ҳамун миллат ҳам тағйир меёбад, ҳурмат мешавад, чунки мега ин миллат худаш хича ҳурмат мекунад. пас дар кор нест яъни ноҳурматӣ нисбаташ. Чунин премерҳо ба дигар миллатҳо ҳаст. хоб раҷон габза. гапҳои маро гуфти яка. Амира гуфтани будӣ. қадри хитона пас накунед. Бале, дар бале. дуруни мошин рафта истадем, ҳамин як гапи дигаша бугум ки мақсад дар дуруни мошин ҳамҷа овозом ҳаста яка, мега ки чӣ бар риш мондагӣ. Чӣ гуфт шабад? Гуфтам мачо запрещено, гуфтам бороду Насиб. Гуфт нет, у вас же запрещено, гуфт ты не слушаешь своего, говорит, мақсад закона. Я говорю, я когда там буду, там по закону буду ходить. А почему вы мешаете ту закон и здесь закон? Ну, законы другой страны, зачем вам тут? Баъд гуфт ки мақсад ты гӯш намекунӣ, мега мақсад давлати хитона. Гуфтам ман гӯш мекунам, ман Но в данный момент я не там нахожусь, а тут. А здесь другие законы. Мемонам ку ҳама барода мемонам ку. Каждый второй кто носит бороду тут в Москве. Бачи гуфт? Баъд гуфт ки ҳозир гуфт мерем модел барои ҳамин зибони дрози ты гуфт ман тра медонам чӣ кунам. Майли охир рафтем, ҳозир мон рафтесем ку, гуфтам на адел рафтесем ку. ҳамин угражад. Майли гуфтам ина биё мерем адел, чӣ коре мекунем, мебинем. рафтем, амро ман ҳеҷ чӣ нагуфтам ба худо. Амро ман просто ман кардам ки ман дар уҷа будам ки мисол штрафа сразу биспорум ба ҷавоб бидиҳам. Ёро ҳам хе просто катима будам. А чанд сум ҷарима кардан? 5000 рубл. 5000 рубл ба фикрам статьяш 18.8 часть С. Дар Google задам прямое выдворение. Да ҳамон адел бупурсидам, гуфтам агар выдворение боша, мара бигирем, гуфтам ман мерам билет мегирам, ҳозир мерам. Агар не выдворение столько штрафа гирифтам, ҳамон қоғазҳои гуфташон имзомон гуфтан галочкода. Имзо рамондам, сурат гирифтан, опечатка гирифтан, сар штраф аспоида. А вақте ки выдворение боша, выдворение бояд ки муҳлат ша бига ку бояд кай бубурӯи? Агар 10 рӯз. гуфтан тахиҷон дар қоғазо шада чӣ? Не, нагуфтам, ман пурсидам, гуфтам ки агар выдворение боша мара бигем, гуфтам ман бубурам ай давлат бирам. Не гуфтам выдворение столько штрафа. А вақте ки хона омадам, баъд статьяша дар Google задам ки выдворение. ҳамеша ман айрон мешавам ки яъне ки хичон ба дасти хичон қабхон кардан немеган. дар ҳолате ки мисол агар одам надона, ранги не тафтиш карда, тафтиш накуна, агар вақте ки бести выдворение ду намуд мешава, вақте ки вақт метиҳанд, та муҳлат метиҳанд ки ҳамин муҳлат барои. Агар ки ҳамон муҳлат набаромада, ин карат биқапанда, тавассути судӣ мешава, рост спецприём через спецприём баъд чӣ мекунанд? Выдворение тавассути спецприём мешава. дар ҳолате ки гуфта бошанд таву набаромада боши худ. бале. хай рӯафтонаша брат ҳамаш хуб мешава. худованд мушкилиҳои ҳамаи ғариборо осон гардона. бале. шуморам дар паноҳш нигаҳбон боша худо. саломат бош брат. ҳазор рамайт калон ака ки мақсад ҳамин чира паҳн кардан ки мақсад тамоми тоҷико бибинанд.
نترسن مثال چیکار میشه همش تقدیر نصیب ما همش در دست خداونده. بله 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 مشکل نیست یا میگذره همش. یگان چی مقصد یک راسیه نکنم خالی که نمونده. مثال یک ایجاد- راسیه ایجاد مانده ما ایجاد چی میشیم خداوند هر یک ریسک بنده شده در اختیار خودش گرفته گیره. بله مهم حرکت کردن در کار مهم دست بالا کردن در کار نیست مهم تسلیم شدن در کار نیست حرکت که نماش میشه. بله که مقصد خودت 100% بدونی که تو بی 90 نیستی هیچ وقت سر خم کردن در کار نیست. بله بله درست گپ نیست عبرت جان پناه به الله نگهبان باشه برای کار. خداوند نگهدارتون. خب پناهتون به خدا. خب برادر فکر ریخته اختونا در کامنتر بنویسین اویدی تمام این کارو چی فکر دارین شما. بسیاری های مردمی که مرا تماشا میکنن در مهاجرت هستن. لایک موندن فراموش نکنین تا اینکه با دیگران ویدیو برسه. همه خیر تا ویدیوهای آینده.